яке аз талаботи асосии баландбардоштани сифати таълим ва таҳсил ин мубодилаи академӣ бо кишварҳои дигар мебошад. дар ин замина дар 6 моҳаи якуми соли равон 25 нафар донишҷӯёни донишгоҳи миллии Тоҷикистон тибқи барномаи табодули академӣ дар донишгоҳҳои хориҷи мамлакат таҳсил намуда баъди хатми муваффақона ба донишгоҳ баргаштанд. дар ин хусус имрӯз зимни нишасти матбуотӣ ректори донишгоҳи миллии Тоҷикистон Эмомалӣ Насриддинзода иттилоъ дод. ректори донишгоҳ табодули академӣ байни донишгоҳҳоро яке аз омилҳои асосӣ дар самти баландбардоштани сифати таҳсил ва таълим дониста иброз намуд ки донишгоҳи миллӣ дар ин самт бо ҷумҳурии мардуми Чин, Узбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Русия ва Ҷопон ҳамкорӣ менамояд. бисёре аз шаҳрвандони Ҳиндустон низ дар мо таҳсил мекунанд ва мубодилаи академӣ байни омӯзгорони мо ва омӯзгорони кишварҳои дигар идома дорад. ин яке аз омилҳои ноил шудан ба болоравии дониш ва малакаи донишҷӯён дар самти аз худкунии илм ба шумор меравад. яъне бо амалисозии мубодилаи академӣ мо аз таҷрибаи дигарон истифода бурда он донишҳоро дар самти таълимии худ мавриди истифода қарор медиҳем. иттилоъ дода шуд ки аз шумораи донишҷӯёне ки аз донишгоҳҳои хориҷи мамлакат тибқи барномаи табодули академӣ ба донишгоҳи миллии Тоҷикистон омадаанд 10 нафарро ташкил медиҳанд. ин шумора дар давраи ҳисоботӣ нишондиҳандаи хуб аст. ҳамзамон иброз гардид ки дар ин давра дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон 3 маркази омӯзишӣ, маркази омӯзиши забонҳои кореягӣ, маркази ҷопоншиносӣ ва маркази омӯзиши масоили муқовимат ба ҷинояткории муташаккили фаромиллӣ мавриди истифода қарор дода шуд.